салом ба ҳама бародаро подписчикои канали Иморо. хуш омадед ба канали мо. пеш аз видеоро сар кардан ҳатман ба канал подписатсия карда обуна шавед, то ин ки аз видеоҳои нав ва нави мо бохабар бошед. имрӯз ман ба шумо чӣ тавр собшенияҳои удалит шудаи Иморо Пайдо Карданро нишон медиҳам. то охири видео тамошо кунед, бо пуррагӣ мефаҳмонем. рафтем. барои собшенияҳои удалит шудаи Иморо Пайдо Кардан мо аввал кадом собшенияҳоро аз ки пайдо мекунем ба ҳамон друзия медароем. штавре ки дидӣ содед, дар ин ҷо ягон собшения нест аст бародаро. барои пайдо кардани собшенияҳои аввал нависта дар ин ҷо дар даруни ҳамин друзия штавре ки дидӣ содед коснитес шутоби загрузид историю ҳаст бародаро. дар мобайн дар болои ҳамин як бор пахш мекунем ва штавре ки дидед дар ин ҷо собшенияҳои ҳар як удалит шудаи мо пайдо мешавад. агар собшенияҳо тамом шавад аввал шумо нависта бошед ва боло баромда дар ин ҷо коснитес шутоби загрузид историю нест намешавад, дар болои ҳамин пахш мекунед. дар ин ҷо собшенияҳо баромада рафтан мегирад ва тамом шавад. боз як бор дига дар болои ҳамаи собшенияҳои навистаи шумо дар мобайни чанд вақт, дар як моҳ ду моҳ бошад, мобайни фарқаш нест, шумо нависта бошед дар ин ҷо ҳамааш мебарояд бародаро. дар ин ҷо штавре ки дидед дар аввал ягон собшения набуд, дар ин ҷо ҳамин қадар собшения баромад. хай метавонед бародаро ҳар як друзияро пайдо кунед. собшенияҳои удалит шудаашро бо ҳамин видео ба охир мерасанд бародаро. видео ба шумо маъқул шуда бошад, лайк монед, дар канал подписатсия карда обуна шавед.